салом, як хабар. дар давоми 6 моҳи соли 2025 танҳо дар Душанбе 90 нафар фолбин ва ҷодугару сеҳргар муҷозот шуданд. раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе хабар медиҳад, ки нисбати 6 тан аз онҳо парвандаи ҷиноятӣ боз шуда, нисбат ба 84 нафари дигар ҷазои маъмурӣ татбиқ гардид. нисбати 6 нафари онҳо барои он парвандаи ҷиноятӣ боз шуд, ки баъди гирифтани ҷазои маъмурӣ боз такроран ба сеҳру ҷодугарӣ ва фолбинӣ машғул шуданд. акнун онҳоро аз 112,500 сомонӣ то 150,000 сомонӣ ҷарима ва ё маҳрум шуданд аз озодӣ ба муҳлати аз 1 то 2 сол таҳдид мекунад. 84 тане, ки нисбаташон ҷазои маъмурӣ татбиқ гардидааст, бо моддаи 482 кодекси ҳуқуқ вайронкунӣ маъмурӣ муҷозот шуданд. ин банди қонун аз 6 то 7500 сомонӣ ҷарима ва ё аз 10 то 15 шабона рӯз ҳабси маъмуриро пешбинӣ мекунад. раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе аз сокинон хостааст, ки ба назди фолбину ҷодугарон нараванд ва ҳушдор додааст, ки барои пурра аз байн бурдани фолбинию ҷодугарӣ тамоми чораҳои заруриро меандешад. хабарҳои бештар дар телеграм-канали Asia-Plus.